аввалан саломи хума ба тамоми подписчикон мерасонам. Ман дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорам. Худи ҳозир дар канали як бародармон дидем, танҳо дар канали як бародар ки дар бораи пацанакҳои тоҷик видео накарда, просто авай рекламаро фрида ки пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як иштирокчии бозии футбол 20 000 сомонӣ тақдим кард гуфта ҳамун видеоро ай барномаи ахбор сиёнка карда дар ютуб фрида. ман дидаистам ки блогерое ки кор ва фаъолият мекардем барои подписчик ҷамъ кардани реклама кардани каналотон ҳамат хутон результат нишон медоден. зани фалонии тари, зани фалонии тари батли 6 ба 1 8 ба 1. мо ҳозир надидем ки ягон таи шумо дар бораи пацанакҳои тоҷики бо медали нихра баргаштан видео кинем партоем. хове намад ҳозир дар бораи як каси дига боша мегирем хутона кино мекунем ки фалонии тари кард, фалонии тари кард. ма блогер нестем, ма просто каналам нестем, просто жилянкаи ҳамхе кушодагием барои хидмат. бигирем блогерое ки каналотон 20 000 30 000 подписчик дора, 60 000 подписчик дора, дубай дивнаву диққат ҷалб кунанда нафрене шербачакҳои тоҷика реклама кунем ки мо тоҷикҳо ҳама вақт дастболоем. ку бинем ку кадоми видеои фасон мекунем дар ютуб мепартоем. ман нахостем ин видеоро кунем, иҷдат кардам 2 рӯз шид ягон блогер видео накарда бораи аваё. ку бинем ку кадом блогерет видеои фасон мекунем мепартоем. ман интизорам. ман дар любой канали любой блогерет подписатсия кардагим. гуфти гапҳо чӣ гап пешава дар ҷаҳон чизе ки френд дар ма сабчениш меам, ман хабар мегирам. ку гирем шербачакҳои тоҷика реклама кунем қаҳрамонакҳоро ки пацанакҳо сазовори медал гаштанд. обрӯи мо тоҷикҳо бояд мо фахр кунем ки дар мобайни қадар давлат ҷавоно 16 сола то сини 16 солан бо медали нақра баргаштанд. хулоса мақсади гапи мо ҳамин ки бинем блогеро куя видео кунен реклама кунен у пацанакҳои тоҷика ки мо дар ҷа фахр кунем ки тоҷикҳои моан. толка дидем дута блогер ай ахбор скачат карда фрида оли зани фалонӣ боша гуфтестамтон ку реклама мекунен суратора склишоп мекунен исусу киногӣ мекунен мемонен. бигирем пацанакҳоро янамуд реклама кунен ки на танҳо тоҷикҳо ба забони русӣ реклама кунен ки бинан натури биган ки тоҷикҳо пешрафтанд.